салом дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали мо. Умедворам ҳаматон хубен, саломатен. Агар рай мо пурсен, худо ба шукр мо ҳам созем. Дӯстони азиз, пеш аз ҳама дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, зеро дастгирӣ шумои пешравии мо аст. Дастгирӣ кунед, ки мо ҳам боз баҳри шумо видеои нав ба нав ва фоиданок пешкаш кунем. имрӯз ман хостам каме дар мавриди чӣ хел ба Корея омаданам ва чӣ гуна виза доштанам ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. зеро саволҳо дар ҳамин маврид бениҳоят бисёр буданд, ки шумо чӣ хел ба Корея рафтед, визатон чӣ хелияй, умуман ҳам хел саволҳо бисёр буданд. Ва боз мехоҳам каме кӯтоҳакак дар бораи худи Корея ба шумо маълумот диҳам. Ва барои он шахсоне, ки мехоҳанд ба Корея омаданду роҳҳояшро намедонанд, ки мисол чанд намуд виза аст, бо кадом роҳҳо омадан мумкин аст, ман мехоҳам барои ҳамин шахсон дар ҳамин мавзӯъ алоҳида видео кунам, аммо видеои ҳозираи мо танҳо дар бораи визаи худи ман, яъне чӣ хел омаданам ва боз каме маълумот дар бораи Корея аст. Корея бисёр давлати хурд ва тараққикардаи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Масоҳаташ зиёда аз 100 000 километри квадратӣ буда, аҳолияш 50 миллион нафар аст. Ва Корея, яъне Кореяи Ҷанубӣ бо давлатҳои Ҷопон, Хитой, Россия ва Северная Корея ҳамсарҳадӣ дорад. Шаҳрҳои калонаш ин Пусан, Сеул, Дейгу ва Инчун мебошад, ки дар пойтахти давлат, яъне дар шаҳри Сеул, қариб ки 10 миллион нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад. Корея як аз давлатҳои чӣ хеле ки гуфтам тараққикардаи ҷаҳон ба ҳисоб рафта, аз ҷиҳати технология низ бисёр пешрафта аст ва бо суръати интернети Корея низ дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. Корхонаҳои калоне, ки Кореяро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунанд, ин корхонаҳои Samsung, LG, Kia, Hyundai ва боз косметикаи Корея мебошад, ки дар ҷаҳон бисёр машҳур шудааст. Ва дар Корея низ бисёр хориҷиён дида мешаванд ва боз дар комментариҳо буданд, ки дар Корея тоҷикон ҳастанд. Бале, дар Корея тоҷикон бисёр ҳастанд, махсусан дар ҳамин шаҳре, ки мо зиндагӣ мекунем, яъне шаҳри Дейгу, тоҷикон бисёр дида мешаванд. Соҳаи тиб низ бисёр тараққӣ кардааст ва алалхусус ҷарроҳии пластикӣ. Бисёре аз хориҷиён ба хотири ҷарроҳии пластикӣ ба ин давлат мебиёянд ва аз 3% мардум ҷарроҳии пластикӣ кардаанд. Мардуми Корея бисёр мардуми меҳнатдӯст ҳастанд ва ин ҳам яке аз сабабҳои тараққӣ кардани Корея мебошад. Боз як факт дар бораи Корея ин аст, ки дар ин ҷо мардум ҳисобкунии синну соли кӯдакро аз батни модар ҳисоб мекунанд. Яъне вақте ки кӯдак таваллуд шуд, ӯ аллакай яксола аст. хӯроки асосӣ биринҷ буда, ҳатто кореисҳо метавонанд дар як рӯз 3 маротиба биринҷ истеъмол кунанд. Ва ногуфта намонад, ки тезиро бисёр дӯст медоранд ва қариб ки дар тамоми хӯрокҳояшон занҷабилро истифода мебаранд. Ва инчунин ҳайвонҳои баҳриро низ бисёр дӯст медоранд ва ин ҳам яке аз сабабҳое, ки Кореяро 3 баҳр иҳота кардааст. Онҳо ҳатто метавонанд осьминоки зиндаро истеъмол кунанд. Ин буд каме маълумот дар бораи Корея. Акнун мегузарем ба қисми виза, яъне ман чӣ хел виза дораму чӣ хел ба Корея омадам. Албатта визаи ман ин аз тариқи визаи шавҳарам аст. Яъне шавҳари ман қариб ки 10 сол мешавад иҷода кору фаъолият мекунанд. Донишгоҳи Кемюнги шаҳри Дейгура хатм кардагианд ва аз рӯи ихтисос озӣ кор кардаистанд. Мо аввалин маротиба соли 2019 ҳамроҳи шавҳарам ба Корея омадем. Иҷода 1 сол зиндагӣ кардему боз ба Тоҷикистон рафтем. Ман Тоҷикистонда истодиму шавҳарам ба Корея омаданд ва чӣ хеле ки ҳамада маълум аст, зимистони соли 2020 аллакай вирус пайдо шид, раҳҳо маҳкам буданд. Ай ҳамин сабаб ману писарчам натонистем 1.5 сол ба Корея биёем. баъде ки дар Тоҷикистон, агар хато накунам, моҳҳои сентябр ё октябр вирус каме ором шид, чартерни резро кушода карданд ва мардум метавонистанд тавассути чартерни рез ба ягон ҷо сафар кунанд. Мо ҳам аз моҳи ноябр сар карда документҳорикунӣ оғоз кардем. аввал ман якчанд маротиба ба посолствои Корея муроҷиат кардам, вале аз сабабе ки карантин буд, онҳо кор намекарданд, аммо тавассути телефон ба ҳама саволҳо ҷавоб медоданд, яъне виза медоданд ҳамон вақта.
Посолствияи Корея танҳо ҳамин рӯзои душанбе, ҷумъа кор мекунад. Баъдан ман боз ба почтаи посолствияи Корея навистам, ки барои ман чӣ гуна документҳо лозим аст. онҳо хостанд, ки ман ID-картаи шавҳарам, яъне паспорти корейскишона роӣ кунам, ки рӯи ҳавай аниқ кунанд, ки бояд чанд намуд документ туғрӣ кунем. Яъне ман дар Тоҷикистон чанд намуд чӣ хели документҳо туғрӣ кунаму бо шавҳарам дар Корея чӣ хели документҳо туғрӣ кунам. баъд аз 2 рӯзи паспорта равон кардан, онҳо ба ман як таблицаи равон карданд, ки 15 намуд документ бояд туғрӣ мекардем. 10 ё 15 намуд буд. яъне шавҳар маис бояд мо даверност роӣ мекардан. Даверносту бо справкаи банк, бо справка аз ҷои истиқомат. ҳамин 3 документа мада роӣ кардан. мабоша якумин коре ки кардам ин буд, ки загранпаспорти бачама бурда супоридам. загранпаспорт дар муддати 1 ҳафта тайёр шуд. дар ин муддати 1 ҳафта ман коғази ЗАГСу боз метрискаи Мансура бурда ба англисӣ перевод кардам. боз мода справка ай нурафзо ва ай диаме дар кор буд. яъне справкаи нурафзора мешуд, ки 1-3-4 рӯз пеш ай визасупорӣ гирӣ, не ки ай диамеда намешид. ай диамеда ма қати Мансур супордем, а нурафзора худам тоқат супордам. яъне кӯдаки майда нурафзо қабул намекард. хулос дӯстони азиз, мо ҳамаи документҳоро туғрӣ карда ба посолство супоридем. баъд аз 2 ҳафта ҷавоби визаи мо биромад, яъне мо да виза доданд ва мо метавонистем билет харидем аллакай. хулос шавҳарам 6 январ да билет хариданд. билети мо через Дубай буд, яъне мо Дубайда қариб ки 1 сутка ждат кардем самолётмона. агар хоҳем пурсидан, ки то қаги кӯдаки майда кати раҳ дай қадар ждат карда омадан душвор набуд? хай бале, мушкил буд, албатта бе мушкилӣ намеша кӯдаки ёшкатӣ. вале шароити аэропорти Дубай беҳад нағз буд. ҷо барои хоб, барои либоси кӯдак алишкунӣ ягон мушкилӣ набуд дар ин ҷиҳат. ва ман тонистам ба осонӣ ҳамо мисол чандум дарвозада ждат кунӣ, бояд чандум терминал дафро ёша ҳамаша ба осонӣ тонистум сарфам рафтан. дар даруни самолётам ягон мушкилӣ набуд. самолёта мо 2 ҷои отдел надоштем, бо азбаски мисол вирусай одамо бисёр сафар намекунанд, самолёт қариб ки холӣ буд. яъне куҷоида ки мо мехостем мешиштем. вале вақте ки мо Кореяда расидем, аэропорти Инчонда мо фуромадем, иҷода каме мушкил буд, яъне проверка иҷода беҳади бисёр буд. айсу вирус, айсу документ. боз очиратам бениҳоят бисёр буд. ҳамин сабаб камиҷаш қиин буд. вақте ки мо аллакай аэропорти Инчонда расидем, мо 2 намуд анализ гирифтан аввал. баъдан бо дар телефонмон як намуд программа скачат карда туғрӣ кардан, ки дар ҳамон муддати 14 рӯзи карантин бояд мо ҳар рӯз ҳарорати баданмон санҷида ва ёда роӣ мекардем. яъне ману Мансур ҳардумон. агар ки як рӯз намекардем, аллакай ва ё занг мезаданд фаҳмида. баъдан вақте ки мо ба Инчон расидем, уҷода шавҳарам омадан ба мошин моро бо 4 соати дига ба шаҳри худмон, яъне шаҳри Дегу овардан. сипас иҷо омадем, албатта 14 рӯз карантин, тамоман аз хона берун набиромадем. боз баъди 2 рӯзи омаданмон мо балинса худчун омадан, моро бурдан анализ гирифтан, анализи ами ранге ки диамеда месупорам, хеле анализ гирифтан. аз тарафи давлат мо да градусник, спирт, ҳамин чизе ки вирусда дар корай равон карданд. боз якчанд хӯрокам буд, чизои корейскӣ. вақте ки мо аллакай 14 рӯзи карантинмона гузарондем, боз рафтем анализ супоридем аз коронавирус, ҳардумон ману Мансур. ва боз якчанд рӯз дига мо ҷавоби анализмона ждат кардем. вақте ки ва ё ҷавоби анализмона тавассути телефон мода роӣ кардан, баъдан мода иҷозат буд, ки буроем аз хона. агар хоҳед пурсидан, ки 14 рӯзи карантина дар куҷо гузарондем, дар ягон меҳмонхона ё ягон ҷои дига? Не, мо 14 рӯзи карантина ҳамин хонаи худмон, дар ҳамин хонае ки зиндагӣ кардем ҳамҷода гузарондем.
хулас, дӯстони азиз, ин буд каме суҳбат дар бораи чӣ хел омаданмон дар вақти пандемия ва касе ягон савол дошта бошад, метавонед комментарияда нависед. Ман кӯшиш мекунам ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб диҳам. ҳаминҷода влогмонро ба анҷом мерасонем. То наворҳои дигар дар паноҳи худо бошед.